салом бародарони азиз, хуш омадед ба канали Некатоб. Боз ҳам як видеои ҷолиби дигар ба шумо пешкаш мекунем. имрӯзҳо дар ҳама ҷо камераҳои махфӣ насб карда шудааст. аммо бисёре аз мо фаромӯш кардаем ки онҳо моро ба навор мегиранд ва таъқиб мекунанд. баъзан вақт мешавад ки мо ягон хатогӣ мекунем ва онҳо моро ба навор мегиранду боиси масхараи миллионҳо мардуми рӯи замин мешавем. баъди тамошои ин видео мешавад ки шумо камтар ҳушёр бошеду аҳамият бидиҳед ба пешуқафоятон ва ҳар гуна иштибоҳҳои хандаовар насозем. барнома мо пешкаш шумо мекунем ҳамон видеоҳоеро ки сабти камераҳои махфӣ шудаанд. барои ҳамин видеоро то охириша тамошо кунед. пеш аз сар кардани видео ҳатман дар канали мо обуна шавед, лайк монед ва баъди реклама мо ролика сар мекунем. рафтем. дар вақти коронавирус чӣ бояд кард? дар хона нишаста гигиенаи шахсиро риоя кунем ва ҳамроҳи ширкати 1x дар бозиҳои виртуалӣ яъне киберспорт бозӣ карда бурд кунем. ба ссилкаи дар комментария закрепит карда шуда даромада регистратсия кунед. дар вақти регистратсия промокоди некаро истифода бурда 5000 рубл ба даст биёред. регистратсия кунед, бонусро гирифта дар киберспорт ғолиб шавед. ин турбае ки ҳозир мебинед бениҳоят барои ин мошини сирх калонай, аммо ҳатман роҳи ҳаллаш вуҷуд дорад. ва ин марди бечора бошад тамоми роҳ аз қафои ин турба доштаасту давида истодааст. албатта ки ӯро навор карданд ва боиси масхараи мардум шуданд бо ин корашон. навори навбатиро хуб аҳамият диҳем бародарон. инҳо чӣ кор карда истодаанд шумо мефаҳмед? ман намедонам коре ки онҳо карда истодаанд чӣ қадар вақт мекашад. оё поён дорад ин кор ё ин ки не? ин мард бошад дар навори навбатӣ ҳангоми кор мехоҳад ки камтар нӯшаду ташнагиашро бишканад, аммо ба ӯ муяссар намешаваду ӯро ғазабӣ мекунад. телефонҳои мобилӣ хеле вақт мешавад ки яке аз қисмати асосии зиндагии моро ташкил медиҳад. бе телефонҳо мо худро пурра ҳис намекунем. одамон ба телефони мобилӣ эҳтиёҷ доранд ва наметавонанд на дар ҷои кор ва на дар хона аз ӯ ҷудогӣ кунанд. ҳамин ҳолат аст ки баъзан вақт мешавад одамонро бад воҷараҳои дардноке рӯбарӯ месозад. ба ин ронандаи трамвай нигаред ки чунон машғули телефонбозӣ аст ки аз хотираш мебарад ки бар дӯши ӯ масъулияти бузурге гузошта шудааст ва ҳамин тариқ ӯ аз роҳ мебарояд. хушбахтона худи ӯ зарал намебинад. ба ҳамаи шумо як савол дорам бародаро. оё беҳтар нест ки ин гуна одамон аз корашон ронда шаванд? ҳар ронандае бояд бениҳоят ҳушёр бошаду аҳамият бидиҳад ба кораш, махсусан ронандаҳои мошинҳои боркаш. ронандаи ин мошин аз хотираш мебарад ки мошинро дар скорс яъне дар ҳолати тормуз қарор диҳад ва ин ҳодиса ба ӯ рух медиҳад. ба навори навбатӣ хуб аҳамияте бародаро. як мард медарояд ва аз ин ҷо ба гӯё ки ягон қувваи ғайриоддие дорад. ба ягон чиз даст нарасонда онро ба даст меорад ва аз оне ки ӯро сабти камера карда истодаанд ягон хавфе надорад. ба гуфти шумо ин видео ҳақиқат дорад ё ин ки монтаж аст? дар ин ҷо ҳам як иштибоҳи хурдакаке ки ронанда кард метавонист ба ягон фоҷиа бианҷомад. аммо ронанда сари вақт давида пеши роҳи ин фоҷиаро гирифт, вагарна мошинаш ба ягон чиз бармехӯрд. дар ин дунё вазифаи полисҳо ин дастгир кардани ҷинояткорон ва гунаҳкорон аст. албатта ки ин кори осон нест. барое ки ҷинояткорро дастгир кунӣ бояд як қадам пеш аз ӯ фикр кунӣ ва онҳоро ба паси зиндон андозӣ. аммо дар ин ҷо ду полис бо якдигар суҳбати гарму ҷӯшон карда истоданд ва аз хотир мебаранд ки дар мошинашон ҷинояткор аст ва ҳангоме ки поён шуда истодааст ин дар, ҷинояткор аз ин фурсат истифода бурда сари вақт мегурезад ва полисҳоро дар ҳолати ногувор мегузорад. баъзан вақт мешавад ки ҳатто осонтарин кори дунё метавонад ба ягон одам мушкили калон эҷод кунад. ба ин нигаред ки чӣ қадар вақти зиёдашро барои пӯшидани як дарвоза мегузаронад. автори ҳамин видео мегӯяд ки барои пӯшидани ин дарвоза ин мард қариб ки ним соат сарф мекунад ва дар охир наметавонад ки ин дарро пӯшад. дар яке аз корхонаҳои моҳитозакунӣ ногаҳон як хирсе ворид мешаваду ҳамаро ҳайратзада мекунад. ин ки ин хирс ба ин корхона чӣ гуна даромадааст маълум нест.
мардеро ки дар ин навор мебинед фақат мехост ки ин монеаро ба осонӣ убур кунад, вале аз уҳдаи ин кор намебарояду худро каме ҳам бошад шарманда месозад ва сабти камераҳои махфӣ мешавад. аҷибии кор дар ҳамин аст ки шароб метавонад бениҳоят гаронқимат бошад. дар соли 2000 барои ҳар як бутулкаи шароби Eskremen Egel ки ин зарф дороии 6 литр дошт ва барои як бутулкаи ин гуна шароб $500,000 медоданд. шояд ки ин бутулкаҳое ки ба замин бархӯрда истоданд арзонтар бошанд, вагарна соҳибаш як умр афсӯс хоҳад хӯрд. велосипедрон дар чӣ фикр буд ки ҳатто дар рӯзи равшан натавонист чунин монеаи калонро бибинад? хайрат ки ин ронандаи мошини боркаш набуд, вагарна метавонист бо ягон фоҷиаи калон рӯбарӯ шавад. хуб, мегузарем ба навори навбатӣ. ин зани пешхизмат ҳушуш ба фикрам дар ягон марде ки дар он лави бассейн истода буд рафтагиай ва намедонад ки куҷо рафтаистай. ҳамин тариқ ӯ дар дохили бассейни пур аз об меафтад. хуб, чӣ гуна метавонӣ дар рӯзи равшан ин гуна бассейни пур аз обро набинӣ? ман намедонам. хушбахтона ин ҷо пури одам аст ва ӯ наметавонист ки ягон осиби ҷиддӣ бинад ва ӯро сари вақт аз дохили об берун бароварданд. ин мард ҳам ҳаргиз фикр намекард ки ягон рӯз мошини чаманзаниаш, яъне газонакасилкаш худ аз худ ҳаракат кунад ва ба роҳ барояд. шояд ки ин газонакасилка аз ин мард безор шудаасту мехоҳад бигирезад. дар комментария фикру ақидаатонро нависед. одамҳо ҳеҷ тасаввур намекунанд ки ҳамарӯза чӣ гуна хатарҳои бузургро паси сар мекунанду хушшонсӣ меоранд. вагарна ин духтар ҳамагӣ якчанд сония ақибтар ба аз ин роҳ мегузашт, ин барфи зиёд бар сараш фуруд меомад. чунки ҳаргиз ин духтар наметавонист тахмин кунад ки ин гуна ҳодиса метавонад рух диҳад ва агар камера ҳам ин ҳодисаро сабт намекард, мо инро намедидем. дар навори навбатӣ боша ин хирс ба фикри меҳмони омадагиай, аммо азбаски ки меҳмони нохондаи соҳиби хонара сахт метарсонад. ҳар душон як бора дод мезананд. хирс аз ин духтар метарсад, духтар аз хирс. маълум нест ки кӣ якум метарсад. духтурҳо ҳам ба мисли одамони оддӣ баъзан вақт мехоҳанд ки ягон корҳои ахмақона карда сархушӣ кунанд, аммо ин ба онҳо баъзан вақт муяссар намешавад ва сабти камераҳои махфӣ мешаванд. ба ин пизишк нигаред ки ӯ кореро кард ки кӯдак агар бибинад хандааш мегирад ва дид ки зан ӯро назар накард, дар ҷояш чунон худро ҷиддӣ гирифт ки гӯё ягон коре нашудааст. дар ин кӯча ба фикрам тамоми ҳамсояҳо байни якдигаришон баъди гузаштани ин мошин ҷанҷол мебардоранд ки ҳама мусорроро тит карда бошад. аммо ин камераи махфӣ сабт кард дар асл ки будае ки ин мусоррора ҳамарӯза тит мекарда. тамошо кунед, ин мошин ба ҷои мусоррора бара дар ҷойшон тит мекардаю мерафта. одатан корфармоён коре ки грузчико яъне боркашон мекунанд ба назар намегиранд, аммо кори аз ҳама сангин ва масъулиятнокро ҳамин одамон мекунанд, яъне аз онҳо вобастагӣ дорад бениҳоят зиёд корҳо. мана масалан ба инаи грузчик нигаред ки камакак хатогӣ тавонист ки ин қадар миллион дар ин ҷо бисӯзад, яъне дар ин ҷо шаробҳои гаронқимат ба замин меафтаду пора пора мешаванд. аз ҳамин сабаб бояд кори онҳоро қадр кард. вазифаи мардаке ки шумо дидастем бояд одамонро аз назар гузаронад ки ягон чизҳои ғайриқонунӣ аз ин ҷо нагузаронанд. ҳамаи мо ин гуна проверкаҳоро гузаштагем ва медонем ки чӣ гуна моро аз назар мегузаронанд. аммо ин хелашро ман бори аввал мебинам. бародарони гиромӣ, шумо вариантатон дар комментария нависед ки ин хел проверкаи шумо дар ҳаётон вохӯрдагӣ ҳастен ё ин ки не. ба фикри ман ки баъди ин навора дидан корфармош аз кор ӯро озод кардагиай. хаяка дар бораи ин видео ягон чӣ ман намегӯм, барое ки ягон одами солимақл дар дохили метро велосипед ҳай намекунад. барои ҳам метавонен озодона ба ҳазур дар ҳоли бихандед. тасаввур кунед бародарони азиз ки шумо дохили лифт мешавем ва дар он ҷо як духтари зебову ҷавонро мебинед ки ҳаммом карда истодааст. худро чӣ гуна ҳис мекунед? албатта ки ин яке аз ҳамон пранкҳое ҳастанд ки мекунанд дар лифтҳо. чӣ хеле ки бошад набошад, дар назари аввал одамро шокӣ мекунад. чӣ гуна ман дохили лифт медороям ва дар он ҷо одамеро мебинам ки душ гирифтестай. бародаро, як савол шумода: мехостем ки дар лифт бо чунин духтар ногаҳон рӯбарӯ шавед? фақат ростша бигӯем ва фикратон дар комментария честно нависен ки мехостем рӯбарӯ шавен ё ин ки не.